Ина канали Сумонтео, ина буқоомона буровардем, чорташа. Ина ихмона, ина. Шутур буда, шутур. Шутури фурӯшӣ. Майдаш 20 000, калониш чӣ? 25 000, не, як калониш 25 000 да, майдаш 20 000 да. Мода буда. Мода буда майдаш. Geri alan sayoqlar. Не, касе шутурхар боше, неш 20 та буда. Неш 25 000 буда. Чанд сум мегӯям ба қата? 12 000. Бозор чанд кард? 2600. 2600. Иша чанд гуфтен, ака? Ишам нархи ҳам нарх. Ишам чанд кард? 2600 кард. Чанд сум кардан бу қатар? Ҳа? Чанд гуфтестен? Бозор чанд кард? Дидам шуд. Qarayam sizdan mi acaba? 18 000 ки муомила дора? Бозор чанд кард? Бозор. Бозор 15,5 кадай, надодестай намира. Бозор чанд кард? Sizda olmayman, qo'rqmang. Bozor balanti nechi qo'ygan ekan? Чанд кардакша бозор, ака? Ака, чанд гуфтӣ бу қата? 20. Бозор чанд кардша? Бозор 15 кард, 10 карестиян, 13 карестиян. Бозор 15 кадай, надодесай, нархша 20 000 сомон меган. Чанди ака яла? Ашма? Ала. Ала чандай? На он сора. Чанди савдо шуд ака? 32. Живой вес, а? На он сора. Инами 32,5 суми савдо шуда, живой вес. Инами ҳамаш. Иш ала чӣ? 35 та савдо. Живой вес 35 суми савдо шуда миё. На сора. Берах тора. Бозор чанд кач, ака? Не, ман хита съёмка намекунам. هیچ چیز نخر کیلو برگش گفته. Чанд суми? 33 34. Чанд гуфти шака? Чанд кадан бозор? Иша майхта я? Иша чанд кард? شم هیچ نکردیم. Иша чанд гуфтестен? شم 17 میگم بعدش 16 یا کسی بگیره باید چی معامله میکنیم. Hacı çandı var. И чанд сум мегӯед шумо? Aşıma çanda. Чанд кард бозор? 16. Бозор чанд кард? 30 000. Бозор чанд кард? Кети барои решақа. Инами чорта буқои хумонай андар як 40 000 сомон кадесай, надодестемша. Не буқа ала 620 кило живой ва 32 надодестай. Инаиш 630 кило живой ва 32 надодестай.